овозима да гӯши ту мерасам ма медонам тыра дӯст медорам не ки қатъит буда наметонам та агар мара бахшӣ ман намебахшам тыра медонам мара мехоҳӣ ман намехоҳам ака бира тамом ака ошиқӣ дурӯғ буда гишқимо мара сӯзондан хоҳӣ бар қасм наки илтимос барои ки мара нева ту месӯзонӣ хита ма безор шидам ма ишқи ошиқира вай хита мара гӯш нака дига ки номат намеяд дар репам бояд фикр мекардӣ ту пеше кардани фиребам гӯё ту дӯстам медоштӣ марам бовар кам беақл лози нева пеша ҷудоӣ мегуфтӣ ки бенакол лози нагӯ чӣ ба масти хидат чӣ ба даст ба дасти ба боло хестани хидат ба хада кидам пастим камбағал гуфтам аз оқим кида байни дигонот на бағалаш бариданги оти донот гӯё мара сӯзон дасти майли ма мекунам рашк майли месӯзам да ғамат майли мерезонумаш неки ҳамаи мегзара ҳама корой кадагит бидон ки дубора дига бар намегарда духтари дига ошиқ намешам дига намегирам номша кабутари ма парвоз ки бирада дига кас ромша ози қатъи дигари ёзи да дига қичоқ рӯзе ҳуйит карда мепартоянд ранги пичоқ дига ошиқ намешам дига намегирам